ҳамин сол бениҳоят компания оиди баъдҳош развиватсияи калон кард. Дар ҳама ҷо ден здоровья ташкил кард ва аз ҳама духтурои бақуввата оварда барои мо аз ҳамин баъдҳо дар бораашон гап зада. Ман тӯли 3 сол мешава аи баъдҳо истифода мекунам. Яке аз баъдҳое ки барои саломатии мо, барои фарзанду калони бигем ки оилаи хонаи мо роли муҳима бозӣ мекунад. нигоҳ кунед, мӯи сари шуморо бақувват мекунад, мӯи сартона айрехта нигоҳ медорад, пӯсти рӯи шуморо хушрӯ мекунад, ҷилодор мекунад, устухони шуморо бақувват мекунад, фарзандои шуморо аз ҳар гуна касалиҳо эмин медорад, иммунитети шуморо мустаҳкам мекунад ва шумо ҳамавақтона солиму хубу сабук ҳис мекунед ва холестерини зиёдтира аз бадани шумо дур мекунад. ин барои кӯдакон ҳаст бо барои калонош. оиди маълумоти пурра бар ватсапи ман муроҷиат кунед. нархша мегумтонам ва доставка ҳам айҷорам дорем. сертификати ҳалол дора, печати ҳалол дора, ҳам да калонаш, ҳам да майдаш. саломатии мо дар дасти худ монад. саломатитона эҳтиёт кунед. ҳар куҷое ки ҳастен, худованд нигаҳбонтон бошад.